Ассалому алейкум, бардор, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Дар мавзӯи имрӯза гап мезанем дар бораи муноқишаи байни Израилу Палестин ва фикру ақидаи дигар кишварҳоро мефаҳмем нисбати и конфликт. ва пеш аз видеоро тамошо кардан, чун ҳар вақте ссилкае ки дар комментарияи видео закрии пиштага танҳо ба дӯстдорои варзиш имконият метаҳад ки дар шуғли дӯстдоштаи худшон сум кор кунанд. Ба ссилкае дар комментария буда бигзарен, регистратсия канед ва фаромӯш накунед ки дар вақти полин регистратсия кардантон ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёрен. Ссилка ва промокод дар комментария закрии пиштага. Президенти Турция Эрдоган критиковать кард властои Австрияра барои он хотире ки ӯво байрақи Израиля дар болои зданияи худшон овехтан. Ма лаънат мефиристам ба властои Австрия барои коре ки ӯо кардан, яъне ки бардоштани флаги Израил дар болои бинои канцлер, бардоштани байрақи террористо дар болои бинои давлатӣ и маънои ӯро дорад ки ӯо дастгирӣ мекунанд кори террористора. Аз ин бармеояд ки давлати Австрия мехоҳад ки маҷбур кунад мусалмонора барои ҷавоб гуфтан дар кори Израил, ки дар навбати худшон ӯво сабабгори гуноҳи геноцидӣ шудагиянд. Короче, Анкара мега ки дар ин муноқиша бояд ягона тарафе ки бояд ҷавоб бига и Израил. Ва дар ин вақт боша Америка дастгирӣ мекуна Израила, не ки дар инҷа қайд мекуна ки всё равно бояд и конфликт дуҷониба ҳал шава аз ду тараф. Ва дар қасри сафеди Амрико қайд кардан ки барои иштирок кардан ҳамчун миёнарав Амрико ҳар ду тараф бояд ки хоҳиш дошта бошад. Президенти Амрико Ҷо Байден дар суҳбати телефонӣ бо главаи Палестин Маҳмуд Аббос қайд кард ки бояд ӯо ҳуҷума манъ кунанд ба тарафи Израил ва баъдан хотиррасон кард дар бораи давом додани кӯмаки худшон дар палестиниҳое ки дар территорияи Газ қарор доранд. Мо фикр мекунем ки чи палестиниҳо, чи израилиҳо ҳардушон ҳақ доранд ки дар амн бошанд ва дар давлати озоду демократӣ зиндагӣ кунанд. Мо дар навбати худмон бо дастгирии ҳама сохторҳои дахлдор ҳаракат мекунем ки зиндагӣ дар ин территория тинҷу ором бошад. ҷаноби Байден, дар ҳолати геноциди армяно шумо аз тарафи армяно баромад кардем. Акнун мутаассифона шумо бо дастҳои хунолуд дигар таърихро ҳаракат мекунед ки бинависед. ҳуҷуме ки дар сектори Газ шуд, дар натиҷаи ин ҳуҷум садҳо одамо бо азоб мемиранд. Дар бораи сулҳ бастани Палестини Израил ҳамчунин овоз додан Парижу Каир. Президенти Франсия Эммануэл Макрон ва президенти Египет Абдулфаттоҳ Асиси договориться карданд байни худшон ки бояд муноқиша байни Израилу Фаластин қатъ карда шавад. Маҳмуд Аббас хеле ҳам сахт гап зад нисбати ҳаракати Амрикову Израил. Суханои ман дахл дора маҳз Амрико ва Израил да. Мо то гулӯмона серем аз ин коро. Бироен, моро озод монен. Мо ҳама вақт барои шумо як дардисари зиёдӣ будем ва ҳеҷ вақт мо кишвари худмонро тарк намекунем. Коре ки соли 1948 гузашт, мо такрор намекунем. Израил пешниҳоди Египта рад кард дар бораи сулҳ бастан байни Израилу группировкаи Хамас ва дар болои Биньямин Нетаньяху аз шаҳрвандо хоҳиш кард ки ҳамлара бас кунанд. Корҳое ки рӯзои охир дар Израил рух дод, и хеле даҳшатнок буд. Мо дидем ки чӣ гуна мошинора ва хонаҳоро алов задан арабо, ҳамла кардан ба полисейскиё ва дард расондан шаҳрвандоиде ки ягон гуноҳ надоштанд. Ягон кор ҳақ наметаҳад израилиҳоро ки зулм кунанд дар сари арабо ва ягон корам араборам ҳақ наметаҳад ки зулм кунанд дар сари израилиҳо. Мо ҳамамон мефаҳмем ки як зӯроварие ва албатта ки мо зидди зӯроварем. Дар он гуфтанд ки ягона роҳ барои сулҳ овардан байни Израилу Палестин и переговор барои сохтани ду государства бо ягона пойтахт дар Иерусалим аст. Ва ҳамчунин фикрҳои худша оиди муноқиша гуфт Рамзан Кадиров ва рафтори Израила нисбати палестиниҳо як провокатсия номид, яъне ки ҷангандозӣ. Ҳамеша фаҳмидан муҳим аст ки худи мусулмоно интизор намешаванд ки кай рафтори бад нисбати ӯ ва поймол кардани ҳуқуқи ӯ худ ба худ баҳс мешавад. Як чиро ба назар бигирем ки алъакс ин яке аз ҷои муқаддастарин барои пайравони ислом аст. Чӣ хеле ки маъқулатон суханои маро ҳамон хел қабул кунед, не ки мо мусулмоно ҳеҷ вақт намегузорем ки бо чизҳои муқаддаси мо ягон кас шӯхӣ кунад. Агар ки дар кор боша,
мо ҳатто ҷони худмона дареғ намедорем барои ҳифз кардани алакс хотири динмон. Дар ин ҳодисае ки рух дод, аз ҳама хубаш ҳамияе ки бояд Израил ба худ биёяд ва гуноҳи худша ба кала гирифта бахшиш пурса ва роҳи ҳалли конфликта биёванд, вагарна натиҷа хеле бад мешавад. Ба маълумоти армияи Израил, аз аввали муноқиша то ҳозира аз тарафи сектори газ ба территорияи Израил зиёда аз 3000 ракета сар дода шудагиай ва зиёда аз 1000 ракеташа системаи защита тавонист ки манъ кунад. Мувофиқи маълумоти вазорати тандурустии Палестин, зиёда аз 200 одам дар натиҷаи ин ҳуҷум ба ҳалокат расидаганд ва тақрибан 5000 одами дига ҷароҳатҳои вазнии ҷисмонӣ бардоштагианд. Дар навбати худаш Израил хабар дод ки аз тарафи онҳо 10 одам ба ҳалокат расидагианд ва 50 одами дига захмӣ шудагианд. Бародаро, фикри ҳақиқататона дар комментария бинависен. Албатта ки фикри ма ҳамияе ки мо тарафдори сулҳем. Ҳам аз ин тараф боша, ҳам аз он тараф боша, всё равно одамо мемиранд ва ягона чизе ки ӯра баргардонда намешавад, ҳатто дар ҳолати ғолиб шидан дар ҷангам, ин ҳамин чизае ки ҷони одамо, ҳаёти одамо, одамое ки дар ин муноқиша мурданд, чӣ хеле ки шумо диден, зиёда аз 200 одам аллакай ҳалок шудагӣ аз тарафи Палестин. Албатта ки ҷони одаморо ягон кас баргардонда наметавонад. мо тарафдори сулҳем. Фикри ҳақиқататона дар комментария бинависен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.